ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии Пайғом. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. дар ҷаласаи дуюми шӯро оид ба рушди соҳибкорӣ ва беҳтар намудани фазои сармоягузории назди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ки таҳти роҳбарии раиси шӯро, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода баргузор гардид, фаъолияти шӯро дар соли 2021 ҷамъбасту баррасӣ гардида, нақшу вазифаҳои минбаъда муайян шуданд. дар толори иттилоотӣ мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент санаи 8 феврали соли 2022 ҷаласаи дуюми шӯро оид ба рушди соҳибкорӣ ва беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ назди мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент таҳти роҳбарии раиси шӯро, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода баргузор гардид. дар ҷаласаи дуюми шӯро се масъалаи муҳим: ҷамъбасти фаъолияти шӯро дар соли 2021, нақшаи вазифаҳо барои соли 2022, бунёди иншооти гуногун ва ҳамзамон эълон намудани солҳои 2022-2026, солҳои рушди саноат ва омодагӣ ба 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо пешниҳоди нақшаҳои ободониву созандагӣ баррасӣ шуд. аз рӯи масъалаи якуми ҷаласаи шӯро, роҳбари котиботи шӯро Зарина Бобокалонова ба ҳозирин маълумоти муфассал дод ва бори дигар таъкид намуд, ки ҷиҳати ислоҳи баъзе камбудиҳо мо дар соли 2022 корҳои мушаххасро амалӣ месозем. аз рӯи баррасии ин масъала, раиси шаҳр, раиси шӯро муҳтарам Абдухолиқ Холиқзода мулоҳизоту дастурҳои хешро оид ба беҳтару ҳадафнок намудани фаъолияти шӯро, ташкили мулоқотҳои ошкорои соҳибкорон бо кормандони нозироти андоз ва дигар масъалаҳое ки имрӯз ба рушди соҳибкорӣ ва ҷалби сармоя монеа эҷод мекунад, баён кард ва ҳамзамон таъкид намуд, ки ҳар моҳ санаи 14 мо бо соҳибкорон мулоқот доир намуда, ҷиҳати ба корҳои ободониву созандагӣ ҷалб намудани онҳо тадбирҳои мушаххасро амалӣ месозем. дар назди иштирокчиёни шӯро, пиромони ҳамкории аъзои шӯро бо соҳибкорон, ташкили мулоқоту суҳбатҳо ва дигар масъалаҳо, аъзои шӯро, ректори донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Муаззамхон Ансорӣ, муовини менеҷери корхонаи муштараки Зарафшон Ориф Саримсоқов ва дигарон андешаву мулоҳизоти хешро баён намуда, изҳор намуданд, ки дар соли 2022 дар партави дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бояд фаъолияти шӯроро хеле самарабахш ба роҳ монем. вобаста ба масъалаи дуюми ҷаласаи шӯро дар бораи эълон намудани солҳои 2022-2026, солҳои рушди саноат, мудири шуъбаи иқтисод ва савдои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент Азизҷон Исломзода бо як маърузаи таҳлилӣ гузориш дод ва ҳамзамон таъкид намуд, ки дар соли 2022 мо барои бунёди 10 корхонаи нави саноатӣ ва ташкили 148 ҷойҳои нави корӣ тадбирҳои мушаххасро амалӣ месозем. вобаста ба масъалаи сеюми ҷаласаи шӯро дар бораи нақшаи корҳои ободониву созандагӣ, сардори идораи сохтмони асосӣ ва меъмории шаҳри Панҷакент Беҳзод Раҳимзода гузориши муфассал дод ва таъкид намуд, ки дар давоми 5 соли дар пеш истода ҷиҳати истиқболи сазовори 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тарҳи бунёди иншооти гуногунро ба нақша гирифтем ва аз ҷумла ӯ иттилоъ дод, ки дар мадди аввал
тармими мадрасаи олимдодхо ва мақбараи хоҷа муҳаммади башоро, бунёди варзишгоҳи нав барои 15,000, бунёди корхонаи истеҳсоли семин, тармиму барқарорсозии шабакаҳои ташноб ва дигар корҳои ободониву созандагии амалӣ хоҳанд шуд. аз рӯи ҳамаи масъалаҳои муҳокимашуда раиси шӯро, раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзода андешаву мулоҳизот, иродҳо ва ҳамзамон дастурҳои хешро баён намуд. бори дигар аз аъзои шӯро даъват ба амал овард ки дар соли 2022 ва то арафаи 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бояд шӯро фаъолияти хешро ба маротиб беҳтар намояд. дар хотимаи ҷаласаи шӯро ба соҳибкорон ва иштирокчиёни он китобу дастурҳои барои рушди соҳибкорӣ тақдим гардид. яке аз нуктаҳои басо муҳими паёми навбатии пешвои муассисаи миллат барои боз ҳам баланд намудани сатҳу сифати таҳсилот, омода кардани кадрҳои баландихтисос равона гардида буд. низоми маориф муҳимтарин рукни иҷтимоӣ фарҳангии рушди ҷомеа ҳисоб меравад. ноиби ректор оид ба илм ва инноватсия дар донишкадаи омӯзгории тоҷикистон дар шаҳри панҷакент, доктори фанҳои таърих профессор Шодмон Воҳидов пиромони ин нуктаи дар боло зикр гардида андешаҳои хешро чунин баён дошт. чун ҳарсола мо паёми ҷаноби олӣ асосгузори сулҳ ва ваҳдати миллии президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмонро бо як шавқу завқ гӯш кардем ва чун ҳарсола ман медонам ки ин паён як натиҷагирӣ аз рушди иҷтимоӣ, иқтисодӣ, сиёсӣ ва фарҳангии Тоҷикистон дар соли гузашта буда, боз дар навбати худ барои ин соли нав, барои соли 2022 ҳам як дастуруламал барои фаъолияти тамоми қишри ҷомеаи Тоҷикистон мебошад. хурсанд мешавам ки дар як фазои сулҳу осоиштагӣ мардуми мо меҳнат мекунанд. ҳамчун устод ки дар соҳаи таълим ва тарбияи насли ҷавон фаъолият мебарам, он хулоса ва супоришҳое ки аз ин барнома ва аз ин паём бармеояд, ман ҳаминро алоҳида таъкид менамоям ки ин пеш аз ҳама диққат додан ба рушди илмҳои иҷтимоӣ, рушди илмҳои дақиқ ва риёзӣ, таълим ва тарбия, баланд бардоштани сатҳи таълим дар муассисаҳои таълими олӣ ва пеш аз ҳама тайёр намудани кадрҳое ки дар шароити имрӯза чӣ дар Тоҷикистон ва чӣ дар хориҷ бояд ба зиддиятҳо ва рақобате ки дар соҳаи кор ва кормандию салоҳатнокӣ ҳаст, тобовар будани мутахассисоне мебошад ки мо тайёр менамоем. пеш аз ҳама ин соҳиби касби худ буданд, донистани забонҳо, аз он ҷумла пеш аз ҳама забони русӣ ва забонҳои хориҷӣ аз мутахассисони имрӯза талаб карда мешавад. дар иҷрои нақшаҳое ки ҷаноби олӣ дар паёми худ пешниҳод карда буданд, мо соли равон дар назди донишкада шӯрои диссертатсионӣ оид ба ҳимояи рисолаҳои докторӣ барои дарёфти унвони илмии доктори PhD, доктори фалсафа аз фанни психология ва педагогика мебошад ва ҳамчунин ду ихтисоси дигар барои дарёфти дараҷаи илмии номзади илмӣ мебошад ки мо якҷоя бо донишгоҳи давлатии Хоҷанд чунин як шӯрои илмиро таъсис додем. ҳамчунин дар ҳамин сол дар назди донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон таъсис ёфтан ва аз рӯйхати вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон гузаштани 3 маҷаллаи илмии пажӯҳишӣ ҳам як дастоварди хуб мебошад ки мо ба фикрам дар Тоҷикистон ягона донишкада муассисаи таълимӣ ва илмӣ ҳастем ки барои интишор додани мақолаҳои илмӣ ба чандин забонҳои мардуми Осиёи Миёна
яъне иҷозат гирифтем ва аз рӯйхати вазорати фарҳанг гузаштем. Ин як маҷалла аст бо номи тафаккури таърих оид ба нашри мақолаҳо ва ахбороти илмӣ оид ба тадқиқотҳои таърихӣ, таърихнигорӣ, манбаъшиносии мардуми Осиёи Миёна ва маҷаллаи дигар ин анвори илм барои интишор додани мақолаҳо ва дастовардҳои илмӣ, илмҳои иҷтимоӣ гуманитарӣ ва маҷаллаи паёми донишкада ки вай ҳам ба 5 забон метавонад мақолаҳои илмиро чоп намояд. албатта гуфтан лозим аст ки дар ин паём доир ба ҳифзи аҳолӣ, баланд бардоштани сатҳи иҷтимоии мардум, баланд бардоштани маош ва стипендияҳо ва дигар ҷубронҳои иҷтимоӣ аз тарафи муассисаҳои дахдор. ин ҳам як натиҷаи хеле хуб аст ки мардумро ҳаматарафа дастгирӣ менамояд ва мо медонем ки дар шароити ҷаҳонишавӣ албатта баъзе мушкилиҳоям пеш меоянд ки барои ҳалли он роҳбари Тоҷикистон ва ҳукумати Тоҷикистон бисёр чораҳои амалӣ андешида истодааст. саноатикунонӣ барои мардуми Тоҷикистон пеш аз ҳама як масъалаи муҳими навбатӣ аст. ин пеш аз ҳама барои кушодани ҷойҳои нави корӣ, барои таъмин намудани мардум бо маҳсулотҳои асосии саноатӣ ки бозори Тоҷикистон барои баъзе маҳсулотҳои саноатӣ масалан танқисӣ мекашад ва эълон кардани солҳои 2022-2026 барои рушди саноаткунонии кишвар. ин ҳам як супориш ёки як тамоиле аст ки мардуми мо ва мутахассисон ва ташкилотҳои дахдорро ҳидоят менамояд ки ба ҳамин соҳа бештар аҳамият диҳем. масалан дар солҳои охирин мо дастовардҳои бузургро дар таъмини озуқаворӣ, масалан баромадани Тоҷикистон аз бандубасти транспорти нақлиётӣ ёки таъмин бо захираҳои энергетикӣ, ино ҳамаш ин дастовардҳое аст ки бисёр кишварҳо ҳоло барои ҳал кардани ин масъалаҳо бисёр заҳмати сахт мекашанд. ташаббусҳои ҷаноби олӣ дар миқёси ҷумҳурӣ, дар миқёси минтақа, дар миқёси ҷаҳон мо бисёр шунидаем, масалан дар бораи ҳамон оби нӯшокӣ ёки масалан таъмину ҳифз намудани захираҳои об дар минтақа. инҳо ҳам ҳамаш аз ана ҳамин ташаббускор будани роҳбари мо далолат медиҳад. барномаро идома медиҳем. бо иштироки роҳбарону намояндагони соҳаи иҷтимоӣ нишасти матбуотӣ доир гардид. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо. санаи 7 феврали соли 2022 нишасти матбуотӣ бо иштироки роҳбарону намояндагони соҳаи иҷтимоии шаҳри Панҷакин баргузор гардид. нишасти матбуотиро мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр дӯстзода Афзалшоҳ ифтитоҳ бахшид ва изҳор намуд ки воқеан соҳаи иҷтимоӣ яке аз соҳаҳои муҳим барои рушди ҷомеа ба шумор меравад. ба саволҳои хабарнигорон дар бораи норасоии табибон дар муассисаҳои табобатӣ, таъмини муассисаҳои тандурустӣ бо таҷҳизоти нави замонавӣ, ташхису табобати бемории COVID-19, ҷудошавии оилаҳо, ташхиси дақиқи беморон, таъмини сифати дорувор дар дорухонаҳои шаҳру деҳоти Панҷакин, риояи талаботи қонунии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон, фавти модару кӯдак, бунёди бинову синфхонаҳои нав, пешгирии бемориҳои сил, нашамандӣ, ВИЧ, СПИД, одоби муошират аз ҷониби роҳбарон дар массаҳои соҳаи иҷтимоӣ, ҷудо намудани замин барои бунёди бинои нави мактаб дар деҳаи соли ҷамоати деҳоти Моғиён, пешгирии ҷавонон
аз ҷинояткорӣ шомилшавӣ ба ҳизбу ҳаракатҳои экстремистию террористӣ, бунёди бинои нави китобхонаи марказӣ ва дигар саволҳои матраҳ гардида муовини сардухтури беморхонаи марказии шаҳри Панҷакен Амонзода Шокир, мудири шӯъбаи маориф Мукаммалзода Шоҳида, мудири бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии шаҳри Панҷакен Зарина Фатҳуллозода, мудири шӯъбаи занон ва кор бо оилаи мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен Ҳамзира Замонова, мудири бахши танзими анъана ва ҷашну маросим Муҳиддинов Зоир, сардухтури беморхонаи амрози сел Забиҳов, сардухтури таваллудхонаи марказии шаҳри Панҷакен Муборис Буриев ва дигар масъулин ҷавобҳои мушаххас доданд. аз ҷумла муовини сардухтури беморхонаи марказии шаҳри Панҷакен таъкид намуд ки айни замон дар муассисаҳои табобатии шаҳру деҳоти Панҷакен 36 нафар мутахассисони соҳаи тиб намерасанд. аз тарафи мудири шӯъбаи маориф Шоҳида Мукаммалзода таъкид шуд ки дар соли 2022 барои 1430 нафар хонандагон синфхонаҳои иловагӣ бунёд мешавад ва ҳамзамон то арафаи наврӯзи оламафрӯз бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 47-уми шаҳри Панҷакен мавриди истифода қарор дода мешавад. сардухтури таваллудхонаи марказии шаҳри Панҷакен Муборис Буриев ба намояндагони воситаҳои ахбори омма изҳор дошт ки мутаассифона дар соли 2021 фавти 4 нафар модар ба қайд гирифта шуд ки воқеан мо дар соли 2022 дар ин самт фаъолияти хишро боз ҳам беҳтар намуда барои пешгирӣ аз фавти модару кӯдак тадбирҳои иловагӣ андешида мешавад. ҳамин тавр ба ҳамаи саволу дархост ва пешниҳодоти хабарнигорон, роҳбарону намояндагони соҳаи иҷтимоӣ ҷавобҳои мушаххас доданд ва мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр Афзалшоҳ Дусода таъкид намуд ки масъалаи иҷрои дархостҳо, саволҳо ва пешниҳодоти рӯзноманигорон ба ин соҳа таҳти назорат қарор дода мешавад. бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен бо сарпарастии ширкати Раш такси 3333 ва дар ҳамкорӣ бо бахши ҳифзи иҷтимоии аҳолии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр телевизиони Симо иқдом пеш гирифт то барномаи наверо таҳти унвони Нури умед омода ва пахш намояд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешрӯи миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба дастгирии қишри ниёзманди ҷомеа махсусан ятимону бепарасторон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамоянд. дастгирӣ ва аёдати табақаи эҳтиёҷманди аҳолӣ ба хусус маъюбону бепарасторон ин нишони дар амал татбиқ намудани сиёсати иҷтимоии мамлакат мебошад. пешрӯи муаззами миллат ҳамеша дар суханронии худ изҳор медоранд ки дастиёрӣ дароз намудан ба ятимону бепарасторон, беморон, камбизоатону маъюбон ва пирону барҷомондагон яке аз фазилатҳои хуби инсонист. дар пояи дастуру ҳидоятҳои пешрӯи муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастгирии ҳамаҷонибаи табақаҳои ниёзманди аҳолӣ ба хотири таъмини принсипҳои давлати иҷтимоӣ дар Тоҷикистон ба ҳукми анъана даромадааст. хушбахтона солҳои охир бисёр ба назар мерасад ки бо ғамхориву дастгирии ҳамешагии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент соҳибкорон ва шахсони саховатпеша рӯз аз рӯз вазъи зиндагии ин қишри ниёзманди ҷомеа хубтару беҳтар мегардад. бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо сарпарастии ширкати Раш такси 3333 ва дар ҳамкорӣ бо бахши ҳифзи иҷтимоӣ ва аҳолии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр телевизиони Симо иқдом пеш гирифт то ки аз зиндагинома, ҳаёту фаъолият, орзуву ормон, касбу ҳунар ва истеъдоди нобиғаи шахсони яккаву танҳо барномаи наверо таҳти
унвони Нури Умед омода ва пахш намояд. яке аз сокинони шаҳри Панҷакент модари мушфиқу ғамхор, дилсӯз, модари меҳрубон Гулчеҳра Раҳимова санаи 8 феврал рӯзи мавлуд дошт. ташкилкунандагони барнома барои болида хотирии соҳибҷашн ба таври ногаҳонӣ ба хонаи ӯ меҳмон шудем. ӯро бо зодрӯзаш табрик намудем. аз номи мақомоти иҷрои ҳокими давлатии шаҳри Панҷакент, аз номи рахш таксӣ, аз номи телевизиони Симо, аз номи як қатор соҳибкорон, шумо ду азизони дил ки модар ҳастед, писар ҳастед, баҳри табрикоти шумо омадем, то ки дар ҳамин рӯзи хурсандии шумо дар бари шумо бошем. Мақомоти иҷрои ҳокими давлатии шаҳри Панҷакент бевосита раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ доим ғамхори шумо ҳастанд, доим дар бари халқ ҳастанд. як қатор соҳибкоро баҳри дастгирии сиёсати пешвои муаззами миллат ва сиёсати имрӯза роҳбари шаҳри Панҷакент тасмим гирифтем ки шуморо ки имрӯз зодрӯз доред, баҳри табрикот зодрӯзтон муборак бошад. апаҷон бигзор дар хонаатон доимо серӣ бошад, пурӣ бошад, дар лабатон ханда бошад. аз чунин иқдоми нек фарзанди Гулчеҳра Раҳимова Одинаев Саёд хеле хурсанд шуд. خدایا خدا دادن دقت کنید برکت خدا جان چی نیتی دادن جان خدا جان کلی به ما رو بچه کنم خدا جان خدایا خدا دادن چی مقصد تعطیل دادن بیشتر جمعه ما بشم. бояд зикр намуд ки Саёд Одинаев бо амри тақдир бемор мебошад. новобаста аз оне ки Саёд имконияти маҳдуд дорад, ӯ бештари вақти худро бо хондани рӯзномаву маҷаллаҳо ва китобҳои бадеӣ мегузаронад. Гулчеҳра Раҳимова барои чунин ғамхорӣ ба роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр ва ташкилкунандагони ин барнома миннатдориашро чунин баён намуд. ман якбор миннатдор аз шумо. худованд ҳама орзуҳотро расетон. خیلی من می‌ندار. یگانه آرزوی من همین بود که من تنهایی من حس نکنم. بخصوص در همین رئیس. тамошобинони азиз, танҳо дар якҷоягӣ мо метавонем корҳои бузурги инсонӣ, яъне дастгирии ниёзмандону пиронсолон ва маъюбон, корҳои хуби инсониро ба сомон расонида, дили шикастаи ятимону бепарасторонро ба даст оварем. гузориши Сабрина Акрам ва Шоҳусайн Солеҳов ва Хаём Ҷораев. бинандагони гиромӣ ба як эълон таваҷҷӯҳ намоед. филиали рақами 34-уми бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк дар шаҳри Панҷакент ба маълумоти шумо мерасонад ки бо мақсади пайваст намудани дорандагони кортҳои пардохтии бонкӣ ба хизматрасонии SMS паёмак дар марказҳои хизматрасонии бонк ва қисми амалиётии филиал мизоҷон метавонанд бемамоният рақамҳои телефонии худро ба ин намуди хизматрасонӣ пайваст намуда оиди гардиши суратҳисобҳои худ бохабар бошанд. хизматрасонии мазкур ройгон мебошад. бинандагони азиз, ҳоло бошад ба муроҷиатномаи корхонаи фаръии давлатии хоҷагии манзилии коммуналии шаҳри Панҷакент таваҷҷӯҳ намоед. муроҷиатномаи маъмурияти корхонаи давлатии фаръии хоҷагии манзилию коммуналии шаҳри Панҷакент ба сокинони шаҳри Панҷакент. ҳамдиёрони азиз, сокинони тамаддунофари шаҳри Панҷакент, мусаллам аст ки тозаву озода нигоҳ доштани шаҳр аз сокинони шаҳр вобастагии калон дорад. зеро сокини шаҳр будан ин худ гувоҳи он аст ки мафкураи бошандагон хело пешрафта ва низоми риояи шаҳрдорӣ аз ҳар тараф барои ҳар як шаҳрванд возеҳу равшан мебошад. алалхусус мо панҷакентиён ки таърихи 5500 сола дорем, яке аз аввалин шаҳрдору шаҳрсоз дар миқёси ҷаҳон шӯҳрати хоса дорем. маҳз кӯшишу заҳматҳо ва сиёсати хиратмандонаву дурбинонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буд ки тамаддуни шаҳрдориву шаҳрсозии моро дар арзаи ҷаҳон муаррифӣ намуданд. аз қадимулайём гузаштагони мо баҳри тозаву озода нигоҳ доштани диёри хеш хело заҳматҳо мекашиданд ва дар ободиву хуррам гардонидани хонаву кошонаи худ ба зебогии шаҳр ҳиссагузор мешуданд.
خیلی خوب است که طی سالهای صاحب استقلالی کشور شهری عزیز ما و شما پنجکент بوستانی در اوج ترقیات بوده. آبادی راهها، بنیاد بیناهای بلند آشیانه استقامتی و معماری، بیناهای مدنی و معیشی، تجدید و از نوسازی راهها، انشاءهای حیاتاً مهم و از همه مهم سبز و خرمگردانی شهر در مرکز دقت مسئولان مقامات داخلدار قرار دارد و این روند سال ادامه یافته. امیدی کامل داریم که این شهر قدیمه به قطار ده‌ها شهرهای پیشرفته جهان داخل می شود. همه ساله بهر سبز و خرمگردانی شهر، بشنانیدن درختان آرایشی و گلها و چراغانکنی کوچه‌های شهر دقت مخصوص داده می شود. زیرا طبیعت زیبا و تازگی محیط زیست را ما می توانیم با حفظ چنین درختان و گلها تأمین نماییم. اگر از یک طرف چنین عامل به حفظ سلامتی ساکنان شهر سودمند باشد، از طرف دیگر از نگاه سیاحان خارجی و مهمانان به شهر وارد شده تا چه اندازه مدنیت شهرداری ما ساکنان را نشان می‌دهد. پس ما ساکنان این شهر باستانی را می‌باید به قدر هر یک گل مایسه و درختان آرایشی برسیم. متاسفانه شاهد آن واقعه‌هایی می‌شویم که بعضی ساکنان از راهگذر و راهروها نگذشته دیده و دانسته مایسه و گلها را زیر پای می‌کنند که این عمل به ما مردم تمدن آفر زیبنده نیست. علاوه بر این، پرتافتن پرتاب‌ها در جایهای نامعین شهر از طرف برخی از ساکنان به حسن شهر کاستگی را ضم می‌نماید و همه این عمل‌ها را ما نادیده می‌گیریم. همدیاران عزیز، ساکنان شرفمند شهر پنجکент، با استفاده از فرصت مناسب به شما مراجعت نموده خواهشمندیم هنگام پرتافتن پرتاب به فرزندان خود قاعده، جای و ساعت‌های معین نموده را آموزانید تا ما در همکاری و دستگیری های شما توانیم به حسن این شهری که در آن به واسطه ما و شما فرزندان و نبیرگان ما استقامت دارند خلل ایجاد نسازیم. در این روند به استادان و آموزگاران مؤسسه های تا مکتبی، مؤسسه های تحصیلات های میانه و کسبی و آموزشگاه ها و دانشکده های عالی شهر مراجعت می نماییم تا در روند کارهای تعلیمی بهر آباد و زیبا نگهداری شهری عزیزمان به شاگردان خویش دستور و مصلحت های سودمند دهند و خاصتا در این سمت ما را دستگیری نمایند. محض چنین همکاری و دستگیری ها ما را می تواند الهام سودمند بخشاید، زیرا تنها کارمندان کارخانه فرعی دولتی خواجگی منزلی کماندلی شهر در تنهایی نمی توانند به همه این آبادانی و سازندگی و تازگی و سبز و خرمگردانی شهر حصه گذاری نمایند. اگر هر یک ساکن شهر بهر تازگی خانه و محلی خویش حصه گذاری نماید، ما به دستاوردهای بلند شهرداری نائل خواهیم گشت. باوری کامل داریم که در این سمت شما ما را دستگیری می نمایید و بهر به یک شهری واقعا پیشرفته حصه گذاری می نمایید. باقی به همه شما ساکنان شهر و دهاتی پنجکent تنصیحاتی و خانه آباد و روزگاری خوش و گوارا را تمنا داریم. مأموریت کارخانه دولتی فرعی خواجگی منزلی و کماندلی شهر پنجکent. بینندگان گرامی، در همینجا برنامه اطلاعاتی پیغام به پایان میرسد. برای هر یک شما تنصیحاتی و خانوادگی را خواهانیم. تا برنامه‌های نوبتی شاد و پیروز باشید. خیر.